як шубҳае дар дили тамоми муҳоҷирон сар зад, бигем агар хато намешава. Мисол Россия тасмим гирифтагӣ оё ҳамаро депортатсия мекунад ва ё ки агар ягон ҳуҷҷатгузории шумо нодуруст боша, ҳуҷҷатгузориҳои худтона дуруст мекунед. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нес шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи Парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон бо қабули тағйирот ба Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ оиди танзим, анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан ҳамин тӯи арӯсиву домодира мо дар бораш ҳозир камтар суҳбат мегзаронем ки ҳар шахсияте ки қонунгузориро риоя намекуна, анами қонуни танзима нархи ҷаримабандиш мутобиқи қонунгузорӣ боло бурда шуд, яъне ки 600 сомон. 600 сомонаш баробар мебошад ба 10 нишондиҳанда. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҳар шахсияте ки анами қонунгузориро риоя намекард, пештар вақто аз 100 нишондиҳанда ҷаримабандишон сар мешид ва ногуфта намонад ки ин ҷаримабандӣ ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ мебошад. Аз 100 нишондиҳанда сар мешид, айни ҳол бошад то 130 нишондиҳандаро кардагиянд барои шахсони воқеӣ. Ҳар шахсияти воқеие ки қонунгузориро риоя намекунад, мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ҷарима таъин мекунанд нисбати ӯ шахсият аз 100 нишондиҳанда то 130 нишондиҳанда. Ва ба шахсони мансабдор агар ки қонунро риоя намекунанд дар ҳамин мавриди баргузор намудани тӯи арӯсӣ ва домодӣ аз меъёре ки қонун муқаррар кардагиаш зиёд мекунанд, анамун мақсад тӯи ресторан ё ки 2 рӯз 3 рӯз тӯй мекунанд, нисбати игуна шахсиятҳои мансабдор қонунгузорӣ ҷарима таъин кардагиаш аз 250 нишондиҳанда то 280 нишондиҳандара ва ногуфта намонад ки ҳар як нишондиҳанда мутобиқи тағйирот ва иловаҳо дар моҳи январ як нишондиҳанда баробар шид ба 60 сомонӣ. Соли гузашта як нишондиҳанда баробар буд ба 58 сомон ва анамин айни ҳол як нишондиҳанда 60 сомона дар бар мегирад. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Яъне ки дар ин қонуни танзими анъана ва ҷашну маросимҳо 600 сомон зиёд ҷаримабандӣ мекунанд. Аз инҷа пас ҳар нафаре ки риоя намекуна, қонуна вайрон мекуна, 600 сомон зиёд нисбати гуна шахсият ҷарима таъин карда мешавад мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ. Ва инчунин боз Парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон бо қабули тағйирот ба Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурӣ барои нақзи талаботи ситоди ҷумҳуриявӣ дар мавриди бемориҳои сироятӣ ҷазо ҷорӣ намудааст. ҳаҷми ҷаримаҳо барои вайрон кардани қонуни танзимро афзоиш дод ва инчунин дар инҷа қайд кардагӣ ҳастанд ки ҳар яке шахсиятҳое ки тағйироти қабулкардаи дигари парлумон ин аст ки агар минбаъд нафаре ки қонуни танзимро риоя намекунаду амалаш пас аз 6 моҳ ошкор ва муайян мешавад, ӯ ба ҷавобгарӣ кашида намешавад. Дар ҳоле ки мисол яке аз шумоҳо тӯй баргузор мекунед ва қонуна вайрон мекунед ва ин амали шумо агар баъди 6 моҳ
ошкор шавад, муайян шавад, дар ин ҳолат нисбати ин гуна шахсиятҳо ҷарима таъин намекунанд. бародарони азиз, мо қайд накардем ки мутобиқи кадом модда ба ҷавобгарӣ кашида мешавад шаҳрванд. мутобиқи кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ моддаи 481 барои риоя накардани тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо нисбати шаҳрванд ҷаримаи маъмурӣ таъин карда мешавад. тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ. ахбороти навбатии мо оиди як қароре ки дар Федератсияи Россия пешниҳоди муҳоҷирон гардид барои депортатсия гардонидан ва пас аз пешниҳоди ин қарор як шубҳае дар дили тамоми муҳоҷирон сар зад, бигем агар хато намешавад ва баъзан нафарҳо нодуруст фаҳмидан ҳамин чиза ки мисол Россия тасмим гирифтагӣ оё ҳамаро депортатсия мекуна ё ки касе Тоҷикистон мерава вай депорт мешава. умуман ҳамин чиза баъзе нафарҳо нодуруст фаҳмидан ва боз вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия як бори дигар ба ҳамаи мигрантҳо пешниҳод намуд, як ҷаласаи дигар баргузор намуданд ва қайд намуд. вазорати корҳои дохилии Россия бо муҳоҷирати меҳнатӣ гуфт ки мо ягон каса депортатсия карданӣ нестем, дар ҳоле ки агар ба шуъбаҳои мо омада муроҷиат намоянд. барои чӣ қайд намуд ки бояд муҳоҷиро ба шуъбаҳо бираванд, ба шуъбаҳои маҳаллии зисти хичон? ба хотире ки яке аз шумо агар ягон намуд ҷаримабандӣ надошта бошед ё ки агар ягон қонунвайронкунӣ ҳуқуқ вайронкунӣ карда бошед, ҷариматона меспоред ва ё ки агар ягон ҳуҷҷатгузории шумо нодуруст боша, ҳуҷҷатгузориҳоятона дуруст мекунед. ба ҳамин хотир муҳоҷироро даъват кардастем ба шуъбаҳои маҳаллии зисти хичон ва дар ҳоле ки агар то муҳлатера ки додагиянд то 15 июна агар муҳоҷиро новобаста аз миллатшон ин кирдорҳоро ин ҳуҷҷатгузориҳошона дуруст накардан, баъдан аз ҷониби Федератсияи Россия имкон ҳаст ки депортатсияшон кунанд. дар ҳоле ки агар ягон ҳуқуқ вайронкунӣ надошта бошед, қонун вайрон накарда бошед ва ҳуҷҷатгузориҳои нодуруст надошта бошед, шуморо аз Россия депортатсия намекунанд, чунки айни ҳол пас аз анами беморӣ ҳукумати Россия худаш бо чандин маротиба ба муҳоҷирое ки дар ватанҳои хушон қарор доштанд муроҷиат карда гуфт ки Россия айни ҳол ниёз дорад ба шахсиятҳое ки биёянд кору фаъолият кунанд ва қайд карданд ки дар Россия қувваи корӣ ба чашм мераса кам шиданаш, яъне қувваи корӣ намераса дар Россия муҳоҷироро ҳарчи зудтар ва ҳарчи тезтар ба Россия ҷалб кунанд гуфт. ва дар давоми ин суҳбат як қарор дигар пешниҳод кардам ба ҳамин хотире ки ҳар муҳоҷире ки дохили Россия шидастае вай бояд ҳама ҳуҷҷатгузориҳоша дуруст қайд кунад ва тахт кунад. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон савол дошта бошед, агар дар комментария саволотона пешниҳод кунед то барномаҳои нав. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.